ҳамада салом дӯсто. Имрӯза видеои мо влоги мо дар бораи базми гулҳо, яъне гул садбаргҳои Корея мешавад. Ин дар Сеул буд ва мо бо хуштомонам, шавҳарам, кӯдаком кати якҷоя хостем ҳамуҷа равем. Ай сабаби ки рӯзи истироҳат буд. Бовар мекунед дӯсто, беҳад мана махбулиш чӣ буд? Гулҳои рангобаранг бисёр буд. Ҳозир рафтан дар ами раҳбара немхеле дар айпеши купрук мегузашти ҳаминҷа буда моҳиёи баҳрӣ будай. Юра хурданам мумкин будай представить кунед. Немхеле ҷойҳои лоиқада меистану безеб ҷоуда хурдан мумкин будай. Ман фикр мекардам барои тамошо кардан бо нидестан фикр карда будам ки не. Баъд ҷо биромадем раҳбара рафтестем бо лолаҳоро дидем. Тоҷикистон хотирам зад. Ина дӯсто омадем тарафҳои Чукчеда. Одама бисёри шабинен, мардума бисёри шабинен. Чукчед барои ман беҳад маҳбул буд. Мекаи сабаб ки хуштуманам қати омада будем. Поақашон дард кард. Камака гашта тонистем. То тунистам, то ҳамқадар видео гирифтам. 왜 혼자 가요? 아니야. ошқоя бинен, ошқоя дӯсто. Мадам маҳқул шуд ина меёра гаштанаш. Пиру кампир, волиам нӯшан. Кам-кам худмам видео кардам ки ҷода просто кадам да. Мардом дар ҷойҳои зонаҳое ки мисол сурат гирифтеста будам, мо беҳад бефараки шудем. Якта юмоча, яъне коляска гирифтем барои иҷора беплай дӯстои ҷода коляска бепл. Ҳама ҷода ҳар хел фестивалу, ҳар хел сурудо хондаистанд дар бораи диншон, дар бораи рекламаи ҳамо фестивал, ҳамо сурудҳои чӣ мегӯянд гулзории хондестанд. Одамо раҳбара видео кардестанд, сурат гирифтестанд. Короче беҳад гарм, ҳама хурсанд. Гула хушрӯбиша бинен дӯсто. Ина иҷодаям дар бораи дин выставка рафтеста то што динай хеле мекунем гуфта. Ман бошам ошиқ шуда ба гулҳо, тамошои гулҳо рафтам. Ҷадаи хуштуманам кати кӯдако бозӣ дорад бинед. Вақте ки кати хуштуманам бошам, ман беҳад дам мегирам барои ки хуштуманам зӯрӣ мекунам ба бачашам. И бачаш маҷбура як гӯдак ман мегира, хуштуман мяташа мегира, ман кайф карда худам мегардам. Хонада дар Тоҷикистонам бошам, модарам хеле додарам кати аҷоя мегирам. Худам бошам кайф мекунам, мегардам дӯсто. Короче рӯзи мо ба базми гулҳо гузашт. Рӯзи шумо чӣ хел гузашт дар комментарияҳо зиҷдат мекунам. Инҷада хуштуманам видео гирифтам, баъд такалбихӯрӣ омадем. ҳамин кати рӯзи якрӯзаи мо тамом шуд дӯсто. Мехостам ки пурсам рӯзи шумо чӣ хел гузашт дар комментарияҳо. Интизорам. Ҳама вақт комментарияҳои шуморо хонда истодам. Ин намуд видеоҳо ба шумо манзур омада бошад. Ай шумо лайк ва подписатсияро интизорам.